вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалираҳмон дар самти тақвият бахшидани омодагии захираҳои эҳтиётии кишвар ва дар ин замина таҳкими иқтидори мудофиавии артиши ҷавони Тоҷикистон сокинони сарбаланду меҳнатқарини ноҳияи Данғара якдилона ва бо амри дилу виҷдон дар макони муайян гардида ба ин ҷамъомади ҳарбӣ саф оростанд. масъулини роҳбарикунандаи вазорати мудофиа ва мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи Данғара аз наздик бо иштирокчиёни ҷамъомаду машғулиятҳои таълимии мазкур вохӯриву суҳбат намуда вобаста ба ҳадафи баргузории ҷамъомат ки он пеш аз ҳама омодабошии ситоди мудофиаи ҳудудии ноҳия, қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ, ҳолати омодагии шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта, техникаҳои хоҷагии халқ ва дигар қувваву воситаҳои ба ҷамъомат пешбинӣ гардида мавриди санҷиш ва омӯзиши ҳамаҷониба қарор доданд. зимни суҳбатҳои инфиродӣ бо ҳайати шахсӣ ротаву батальонҳои таълимии сафороста таъкид карда шуд ки ҷиҳати ҳимоя аз марзи муқаддаси ватан, ҳифзи арзишҳои милливу давлатӣ, дастоварду музаффариятҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар ва таъмини ҳаёти орому осуда дар ин сарзамини аҷдодӣ шаҳрвандонро низ зарур аст ки дар баробари афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳи мамлакат омодагии ҳамешагӣ дошта бошанд. кормандони донишгоҳи давлатии Данғара дар қатори дигар ташкилоту муассисаҳо шаҳрвандон дар ин чорабинӣ ширкат варзида барои ҳифзи манфиатҳо ва дастовардҳои давлату миллати худ ҳамеша омода ҳастем. бо ҷасорату матонати худ метавонем марзу буми аҷдодони гузаштаи худро аз ҳар гуна хатарҳои имрӯза ҳифз намоем. шукронаи истиқлолияти кишвар, шукронаи тинҷию оромӣ аҳли маорифчиёни ноҳияи Данғара барои омодабошӣ, барои ҳифзи марзу буми Тоҷикистон ҳамеша омода ҳастанд. дар баробари ин дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ бо хатмкунандагони синфҳои 11 дарсҳои омодагии дифои ҳарбӣ гузаронида мешавад ва мақсад аз он аст ки ҳамаи хатмкунандагонро пеш аз ҳама барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омода мекунанд. ҳамин тавр ҳайати роҳбарии машқҳои таълимӣ зимни баромади худ дар назди ҳозирин иброз доштанд ки бо назардошти вазъи имрӯзаи бархе аз кишварҳои ҷаҳон моро зарур аст ки ҳушёриву зиракиро аз даст надода ба қадри сулҳу субот, оромию осудагӣ ва ваҳдати миллии Тоҷикистон ки бо сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон ба даст омадааст бирасем ва онро чун гавҳараки чашм нигоҳ дорем. баромадкунандагон бо итминони комил изҳор намуданд ки сарбозони содиқи ватан яъне захираҳои дар эҳтиёт қарор доштаи ноҳия бо як матонату ҷасорат ва масъулияти баланд баҳри дифоъ аз якпорчагии Тоҷикистони азиз доимо омода мебошанд. Парвина Шарифова, модари сарбози қатори қисми ҳарбии 13483 қушунҳои хушкигард дар ин гарнизон аз ҷумлаи он нафароне буд ки барои тарбияи хуби фарзанд ва бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ дар ниҳоду ғурури ҷавонон дар қатори дигар падару модарон ва сокинони ноҳия бо сипосномаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон қадршиносӣ гардид. фарзандонро дар рӯҳияи ватандорию ватандӯстӣ хизмати содиқона ба ватан нангу номуси ватандорӣ тарбия менамоем. ин аст ки фарзанди ман Сорбонҷони Неъматулло баъди хатми факултати ҳуқуқшиносӣ донишгоҳи миллии Тоҷикистон хизматро дар қисми ҳарбии 13483 қушунҳои хушкигарди вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон адо намуда истодааст ва ногуфта намонад ки фарзанди калониам низ баъди хатми яке аз донишгоҳҳои бонуфузи кишвар хизматро дар қисми ҳарбии 54-53 вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон адо намуд ва ин нуктаро мо ҳамарӯза модарон бояд дар умқу шуури фарзандон ҷой намуда бошем ва омода бошем ки ҳар лаҳза ҳар сония фарзандонро ба марзу буми кишвар ва ҳифзу ҳимояи ватани аҷдодии хеш даъват намуда бошем. дар баробари ҳавасмандгардонии падару модарони сарбозон инчунин чанде аз афсарони эҳтиётӣ дар қайди комиссарияти ҳарбии ноҳия қарор дошта бо рутбаҳои навбатии афсарӣ сарфароз гардонида шуданд.
дар ситоди минтақаи мудофиаи ҳудудии ноҳияи Данғара сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз шунидани гузориши роҳбарони сохтору мақомоти масъули ҷамъомад оид ба вазифаву ӯҳдадориҳо дар самти мудофиаи ҳудудӣ дар назди ҳайати иштирокчиёни он баромад намуда бо сатҳу сифати ташкили чорабинии санҷишии доир гардида баҳои муносиб дод. зимнан таъкид карда шуд ки мо бояд аз ҳарвақта бештар ҳушёру зирак бошем ва баҳри иҷрои вазифаҳои дар ин самт ба ӯҳда дошта доимо бо масъулият ва ҳисси баланди ватандӯстӣ амал намоем.